мегӯянд ки чаро ҳамин ҷавонои мо мақсад надоранд. Хатогӣ дар ки аст? Бояд падару модар аз хурдӣ дар зеҳни онҳо кунад ки масалан ту фол ё ки ҳавасманд бикунад. Чӣ гуна аст? гӯям худатон спорт заниматсия кунед, фарзандтон як рӯз мекунад. Худатон намозхун боша, як рӯз мекунад. Худатон китоб хунед, ваям китоб мехунад. Худатон агар ки сигареткаш бошед, ваям мекунад ҳамон кора. ҳамин кӯдак такрор мекунад подсознательно коре ки падару модараш мекунад. Агар рафту ба филм шуморо даъват кунем, дар нақше ки худатонро дидан мехостед? Мана худованд аввал ҳамин устоз офаридааст. ҳамин халқи мо фақат фиреб мехӯрад. Халқи мо бисёр зудбовару хусусан ҳозир ҳамин интеллект баромадааст. Зудбовар нестанд Диловарҷон, мегӯм шумо ба бемаслиҳат кор мекунанд. Дурандеш нестанд. ин зудбовар не, ин дурандеш не. Халқи мо беустоз кор мекунад, бемаслиҳат кор мекунад. хом мемонед. ҳаме хатогии мардуми мо да ҳаминай. Бемаслиҳат кор мекунанд. чӣ гӯм хурдаш калонаша писанд намекунад, намепурсад, қадр намекунад. баъд хатое мекунад, баъд мебиёд мегӯяд ман фиреб хӯрдам ва ё мана фиреб кардам. Не, ту ё фиреб накард, ту худата фиреб кардӣ. Ту худата фиреб кардӣ, чӣ ки ту кибрат баланд. ҳоло дар шабакаҳои иҷтимоӣ хело зиёд баромадааст, хусусан хонумҳоро ҷалб мекунанд ба баъзе аз ширкатҳо. Кадомаш агар ҳамин продукт набошад, маҳсулот надорад, значит вай финансовый пирамида. Вай ба хуш шудан дар кор. мардуми тоҷики мо пеш аз ҳама гӯянд салом, мо низ бо эҳтиром аввал бигӯем ассалом. чун салом дуо аст. Бале, ассалому алайкум. тамошобинони муҳтарам, Диловаршо, ассалому алайкум. меҳмони мо як бораша мекарданд, аз дуо аз беҳтарин. Раҳмат. бисёр хуб, хуш омадед ба барнома. Раҳмат, Диловарҷон. барномаҳои мо бисёр озод аст. бисёр худамон озод ҳис мекунем. Дар баъзан барномаҳо бубинед ки бо фишорҳо ҳам гап мезадем, ҳар тавр буд. аммо ҳамаш чӣ буд? Бо муҳаббат буд ва ҳамаш ба хотири чӣ буд? То ки мардум ислоҳ шаванд, чизе бишавад. агар рафту ба филм шуморо даъват кунем, тасаввур кунед ки дар он ҷо чӣ қадар дарборҳо ҳаст. яке дарбори Исмоили Сомонӣ, дигаре бародар, яъне Самарқанд, Бухоро ва Хоросон бошад Амр ибни Лайс. дар нақше ки худатонро дидан мехостед? мана худованд аввал ҳамин устоз офаридааст. ман ин чиза худам нағз медонам, чӣ ки бисёртар мардум ба ман бисёр ҳамчун устоз фоида мерасад. ба ин хотир дар дуо ҳам бубинед ки мегӯд аллоҳума мағфирли ва ливолидайн мебиёд ва устоз алоҳида мебиёд. дигар на хештавӣ, бинед устоз алоҳида меояд. садҳо зиёд нома буд. барои тамошобинон мегӯям ки мо дар дохили онҳо 6-7 саволро гирифтем ва барои чӣ ҳама саволро нагирифтем? ба он хотире ки шумо чашмаи умедро тамошо кунед, оиди ҳар як саволи шумо як барнома аст. як ҷавоб не, як барнома аст. ба ин хотир чашмаи умед қариб 100 серия, 100 навбат аст. метавонед он ҷо ворид шавед ва мувофиқи худатон мавзӯе ки ҳаст дарёфт. мегӯянд ки чаро ҳамин ҷавонои мо мақсад надоранд. масалан ҳозир агар рави ҳамин бисёри ва ин тамом шади ки меши ё мақсад надоранд. хатогӣ дар ки аст? Бояд падару модар аз хурдӣ дар зеҳни онҳо кунад ки масалан ту фол ё ки ҳавасманд бикунад. Чӣ гуна аст? баъзан ҷоҳоро мебинед ки аз хурдӣ аллакай медонад ки куҷо меравад ва мувофиқи ӯ омодагӣ мебинад, як ҳавас дорад. аммо мо мақсад надорем. бештар ҳамин кӯдакҳо, бештар шояд бошад, аммо бештарро дар назар мегирем. чун як замон фақат вай буданд тамом кунам куҷо мерам, Россия мерам, тамом кунам Россия мерам. ҳамин мафкурашон буд. мерам Россия. чунки агар мо медид ки дигар одамо Россия рафта пулдор шуд, зиндагиш беҳтар шуд, ҳамон хеле ҳавас мекард. ҳамин зиндагӣ ҳамин хеле зиндагӣ ҳамин хеле аст ки касе падару модар шумо ба доимо намуна овардан гирад, ҳамон ба ҳавас мекунед. ман ҳозир шумо ба гуфтам ки ман хӯрдам мехондам китобҳои классикҳо, орзу мекардам ки ҳама хел шам. ин қоидаи дунё ҳамин. одаме ки мақсад надорад, бед аввал айн сар мекунем. одаме ки мақсад надорад, ҳаёти вай мазмун надорад. ин як. ҳама одаме ки ҳамин гумроҳ мешаду зиндагӣ ба муваффақ намешад, ин ки ҳама одаме ки як хел мақсад надорад. одаме ки мақсад надорад, вай осон аст, ҳар роҳ ба бурдан осон, ҳар тараф ба направит кардан осон и так далее. ва одаме ки мақсад дорад, вай ҳам тавоноҳ аст, ҳам
фикри дигарро қатъи кор намекунад, фикри худаш қатъи кор мекунад. Барои мо ҷавонон агар мақсад надошта бом, ин мазмуне дорад ки ҳамин ҳам падару модараш ҳамин чиз ба ёрдам накарданай, ҳамин чиз барои ва мақсад пайдо карданаш ёрдам накарданай, ҳам худи мана ҳамин мактаб ба ҳам мактаби миёна ба ҳам именно фақат значит чиза дарс дестиён фақат гӯям мавзӯъ дарс метиҳад ё математика ё мисол ё адабиёт як чи не ки дар бораи шахсият кам гап зада. Барое ки ҳамин кӯдак ба ёки ҷавон ба ё фарзанд ба мақсад тиҳад чорта кора кардан дар кора. Якумин коре ки бояд кунед ҳамин фарзанда ту дигар шав ту тарбия шав не худа тарбия кардан дар кор. Худа ки тарбия кардӣ вай кӯдак нигаҳ карда ҳамон ба аста ҳавая худаш ба қабул мекунад. ин якумин чизе ки падару модар ин чи аст устози вай аст кӯдак аст. ҳамин шумо худа тарбия кардан дар кор. Агар ки шумо худатон мана мисол гӯям худатон спорт заниматсия кунед фарзандтон як рӯз мекунад, худатон намозхун боша як рӯз мекунад, худатон китоб хунед ваям китоб мехонад, худатон агар ки сигареткаш бошед ваям мекунад ҳамон кора. ҳамин кӯдак такрор мекунад подсознательно коре ки падару модараш мекунад такрор мекунад. ин якум барои ҳама худ сар кардан дар кора. дуюмин коре ки кардан дар кора ҳамин мактабе додан дар кор кӯдаке ки ҳамон ҷо бачаҳое бошад ки орзу кунад ки хонад. ҳамон мактабе мондан дар кор ки муҳити ҳамон мактаб муҳит ҳамин бачаҳо бисёраш ҳаваси хондан дорад. вай ҳамон муҳит баафтид муҳит вай дигар мекунад. видед сеюм чи ин чашмаш қатъи диданаш дар кор вай ҳаракат карда камтар пул ҷамъ карда дунё нишон додан дар кор. як бор ним бор аз Тоҷикистон бароварда нишон додан, агар ки қишлоқ ба зиндагӣ мекунӣ шаҳр оварда нишон додан, муҳити калона нишон додан дар кор. ва ҳамин одам ба одам лозим, одама дида орзу мекунад, одама дида мақсад пайдо мекунад. мебинад мегӯяд ки манам ҳамин хел мешавам. ман ҳаёти вай омӯхтам Майкл Тайсон ҳамин кӯдакиш ба ҷавон вақте ҳамон подростковый будагиш ба кадом мезанад ё кадом ба мепаронад вай мебаранд ҳо калоне аст ку барои ноболиғҳо кӯдакҳои ноболиғ ҳаст ҳамин хел турмаҳои барои кӯдакҳо ҳамон ҷо мебаранд мечунанд. баъд вақте ки ҳамон ҷо меистад вай ба ҷамъшон мекунанду кинои Муҳаммадалия нишон метиҳанд. Муҳаммадалия баъд аз ки кино тамом мешавад Муҳаммадалия худаш мебарад қатъиёшон суҳбат мекунад. Тайсон мегӯяд ки ман мегӯяд ҳамон ҷо нигаҳ кардаму дидам ки Муҳаммадалӣ киноша дидам ҳавас кардам ки ман мехоҳам ҳамин хеле одам бошам. Ман намехоҳам ки кӯчагард бошам, ман намехоҳам ки ранги бандитҳо кӯча багардам, ман намехоҳам ки умри ҷавоним турма багузарад. Ман ин чиз намехоҳам. Одам ба намуна дар кор мебинад Муҳаммадалия мегӯяд ки ман мехоҳам ки ҳамин хел шавам. вақте ки бо Муҳаммадалия мебарад гап мезанад каллаш ба ақида чуқур қабул мешавад ки ман ҳамин обичный одам будастку ҳамин чемпион шудан туст манам метавон шудан. ана ҳамина ман мегӯям ки Тайсон чемпион шуд ҳамон моменте ки тренировка ин уже чӣ буд, ин уже амалӣ гардондани ҳамон ақидаи аввал фикраш қатъи чемпион шуд, интихобаш ба чемпион шуд. одам чӣ интихоб мекунад ку як рӯз на як рӯз ҳавай ба рафта мерасад. ҳамин одам як рӯз на як рӯз ҳаёташ ба ҳамон чизе ки сараш баст ҳавай пайдо мешавад. ҳаёти одам ба дигар чӣ пайдо шудан намедод. ҳамон муддат вай орзу кард ки ман ҳамин хел мешавам. ана ҳамин хел шуд. одам ба одам дар кор. барои ҳамон сеюмин чизе фарзанда гирифта гардонда нишон додан дар кор. ман баъзе вақт одаме мегӯям ки ҳамин фарзандата гирифта кӯчао биро нишон тиҳ. мана надидӣ мардикор дидия нигоҳ карда исто худат интихоб кун ҳаётата. мана надидӣ шофёр баъд нишон тиҳ ояндаш чӣ мешавад. мана ин духтур чӣ хел зиндагӣ дорад, мана ин муаллим чӣ хелай, мана ин дидӣ мана ин сиёсатмадор, мана ин банкир, мана ин чӣ нишон тиҳ ки ҳамон фарзанд худаш интихоб кунад ки кадом соҳа ба лаёқату орзу пайдо мекунад ҳамон ба рафтанаш дар кор. фарзанда гуфтан дар кор не ки ту бояд духтур шӣ. ман орзу мекардам духтур шам нашуд ту бояд духтур шӣ. ман орзу мекардам ки ту инженер шӣ натоистам шудан ту инженер шав. не ин хеле мумкин не. ҳамин худованд лаёқати додагиша бедор кардан дар кор. барои ин кора кардан гардонда нишон додан дар кор. гардонда нишон метиҳед агар имкониятон бошад аз Тоҷикистон як бор ду бор буроред берун дунё нишон диҳед фарзанд орзу пайдо мекунад. ҳамин орзу пайдо кард мақсадаш пайдо шудан мегардад. чорум коре ки ҳамин кора кардан ко ҳамон соҳае ба ки дидед ки фарзанд ба худованд лаёқат додагия ҳамон соҳа ба
شما باید که نانیمت کنید رپیتیتره، همون صاحب باید که شما نانیمت کنید متریال جمع کنید، لیتراتورا کتاب جمع کنید. من مثال نگاه کردید که همین کودکتون حواسش هست همین ربات تکنیکا با دیدن شش همین و جمع کرده صبرت کرده استوداست من این چی میگونش لگو من این چیزای هاز با یا که دیدید که هوای وقتی خالگی با وقتی که پدر و مادر کنترل نمیکند یا که وقتی که یگون معلم کنترل نمیکنه خودش شش نریسوات کرده استوداست ممکن که آرکیتکتور کروتوی میشد ممکن که چی یا که دیدن که هوای یگون خیلی زبون آموختنه اصلا چه خداوند همون بدو دیگه همون چیزی با که وقتی خالگیش با فرزندتون خود به خودش самостоятельно همون کار با مشغولای همون کار با بندای همون با رپیتیتر نمیکنه دیگرش بنه ممکن شما این معقول نیست این چی این به‌حظ ضرور نه این چی این به‌حظ ضرور به‌حظ همون نمیمن میکنید رپیتیتور پیش میمرود تمام بعد شما دستگیری کرده حالا پیش میمره که همون کودک بیند که شما قبطش به هستید و کودک آرزو کنند من این خیلی میشم شما گید نه این کارو نمیشد این کارو عقلی نه این کارو تمون و خداوند برای هوای ساختگی خداوند همون چیز دادگی تو و دیگه کردن نمیتونی نمیدونم حافظ گفته که میام بیدل گفته که اصلا هر کرو بحر کار ساختیم در دل او مهر و انداختیم کار ساختیم در دل او مهر انداختیم این حاصل نیست این چی همون چی با خداوند همون با تلاشش ساختگی دیدلش با حالا به تیانین میکنه همون چیزمون کند بعضی آدم با موزیک با بعضی آدم با فوتبال با بعضی آدم با سپورت با بعضی آدم با من ساختمانچی با و شب و روز کار کنند مونده نمیشه چون که برای همین کار ساختگی و بعضی آدم از درون همین باغ نمیبرد باور کنید نه و یک وای دارد یا مهر بقوت دارد همون کار کردنش در کار نفری نوشته است که مشاهده کردم چون من بسیاری جا میگردم گفت مشاهده کردم همین خلق ما فقط فریب میخورد خلق ما نمیدونم تا کدام اندازه راست است لیکن در بعضن چیزو مقایسه میکنیم راست میگوید ببینید در تمام چیز میشود همین خلق ما رو فریب میکند یا فریب میگه فریب میخورند بسیار زود باور و خصوصا حاضر اینتلکت برآمده است حتی یاد ندارم بعضا نفرا ما نمی‌نویسن که ما رو در نظر دارن یک مدت شما هم کرده بودن که از این سیما استفاده میبره همون صدا همون ما میگن تو رکلام کردی که تو تبلیغ کردی ما به خاطر تو پول دادیم بعد میگن که خیلی شما مخلص هستید میگن ما مخلصی شما سخت اگر شما مخلص باشید در شبکه های ما در کانال های ما آخه ما باری هم گفتیم همین چیزها رو تبلیغ کردیم نه در کجا دیدید در فلان خوبتون میشد یعنی برگردیم اگر بسیاری همین خلق ما زود باورن چرا همچون یک روانشناس زود باور نیستن دلاور جان میگم شما با بی مصلحت کار میکنن دوراندیش نیستن این زود باور نه این دوراندیش نه دوراندیش نه زود باور این زود باور بی مصلحت کار میکنن وقتی که شما بی مصلحت کار کردید خلق ما بی استاز کار میکنند بی مصلحت کار میکنند خام میمونید همه خطاگی مردم ما در همینه بی مصلحت کار میکنند چی گم خوردش کلونش پسند نمیکند نمیپرسد قدر نمیکند بعد خطایی میکند بعد میبیاد میگه من فریب خوردم و یا من فریب کردم نه تو فریب نکرد تو خودت فریب کردی تو خودت فریب کردی چی که تو کبرت بلند تو کبرت تو همین خیل کرده استوده است آدمی که به مصلحت کار میکند یگون وقت خطایش کم شده میگیرد آدم به مصلحت کار میکرده با فهم میکرده خطاش کم شده میگیرد آدمی که بی مصلحت کار میکند مثال فکر خودم فکر یگونه فکر خودم فکر درست است میگود و دائما خطا کردن میگیرد من انالیز کرده برآمدم خواهی کنم همین حیاتم به یک گله کار کردم من همقدر بیزنس ها ساختم و در دیگه دولت های در اینجا نگاه کرده برام کدوم کارهای من نتیجه خوب داده همون رشینی های همون قرارهای همون کارهایی که من کمان نخطی یک جا مصلحت کردگم همه های رشینی خوب دادگی گوجو با من اصلا خطا کردیم من انالیز کردم همه خطای قیمت من دیده برام همون چیزایی که خودم طاقه رشین قبول کردگم بسیارترش خطا شما تصور میکنید
ва ҳар бор вақте ки шумо соҳибкорӣ мекунед баъзе қароре ки қабул мекунед $1000 баъзеш $100,000 як гала хатое мекунед азоб мекашед. ман ҳамто ҳисоб карда буромадам тамоми хатое ки ман ҳаётам ба ҳамин азоб кашидагам ҳисобе ки худам тоқа қарор қабул кардагӣ гуҷое ба ки ман муваффақ шудам ба маслиҳат кор кардагӣ. ҳама одамое ки мегӯд ки моя фреб мекунанд ва ё фреб хӯрдагӣ не ва яксе хомегариҳошон ба ин чи хом бемаслиҳат кор мекунанд. агар ки ҳамаам ба маслиҳат кор кунанд хатоиш кам шудан мегирад фреб намехӯрад. медонед кадом одамо ҳамон оба мерад? ҳама одамое ки халия вақти мехоҳад пул кор кунад. нигоҳ кунед ҳама одаме ки бемеҳнат мехоҳад ки пулдор шавад баъд фреб мехӯрад. охир нигоҳ кунед шумо гуҷои ҳаёт ба диди ҳамин деҳқон ягон бор замина фреб карда ҳосил гирифтан метавад? не ҳаёт анаминай. ҳаёт амин аст ки ту ягон бор фреб карда нун хӯрдан наметавӣ. ин хел намешад кори дунё. кори дунё ба ягон чиз ҳамту дарам ягон чи нест. вақте ки одам мебиёд баъзеш ман ба мегӯяд ман ин хел кардам ман тез пулдор шудам ман ҳамин корҳои шумо як рӯз ман як шогирдам гуфт устоз ҳамин гапҳои шумо гирам 7 сол 10 сол дар кор 20 сол дар кор кунам. ман гуфтам як дута движение карда тестатар ин хел ягон вариантош нест ман гуфтам ёд дода наметавам ин кора ягон кор дига намедонам ман чӣ хел ин кора карда метавӣ. ман ёд дода метавам чӣ хел қадам ба қадам аста аста меҳнат карда мастер шуда мебарӣ. ба гуфт ки мана фалончоя бинед мана 3 сол ба пулдор шуд. ман гуфтам баъд аз 5 сол мебинем. 1 сол пасаш ҳами ҳамоно банкрот. чиба ки чизе ки ҳамин сарват ҳамин хела ё ки илм ҳамин хела ки шумо ва дузиқати гирифтан наметавед. фаҳмидед? агар ки случайно пулдор шед мисол случайно мешад амактун тағоятун ягон кори калон бамонд ягон вазифаи калон ба афтидед шумо случайно хай ризқтун будааст худо додааст неки ва нигаҳ доштан наметавонед. то ҳамон ҳунару илм набошад 3 сол 5 сол паси нест шуда мебаравад ва нигаҳ саришта кардан наметавонед. нафари дигар менависад ки ҳоло дар шабакаҳои иҷтимоӣ хело зиёд баромаданд хусусан хонумҳоро ҷалб мекунанд ба баъзе аз ширкатҳо аз хориҷа ким киҳоро даъват мекунанд хушу хурсандона истиқбол мегиранд ин лидери мо бо чӣ буд ин президенти фалон фақат ҳамаш чи аст ҷалби чи аст барои дигарор ба худ ҷалб як замон ман наметавонам гӯям чунки ман фаҳмиш надорам. шумо мутахассиси ин соҳа ҳастед ба монанди баъзан пирамида аст ё баъзан чизое ҳаст ки мегуфтанд ки ҳамин занон вақте ки дар мемонанд ё ки ҳамон ҳолатҳое ки аст пула гузоштанд ё ки ҳамон қадам гузоштанд ва маҷбур ҳастанд ки яъне ҳамин гуна цепочка сохтагӣ ки маҷбур ҳастанд ки бо 4-5 нафари дигарро ҳамроҳ кунанд. агар ҳамин тариқ бо чӣ қадар ҳамроҳ кунанд миқдар пул зиёд меравад ва ин мекунанд бештар таблиғ мекунанд ки занои хонашин нашинед биед ҳамроҳи мо ва бизнес ҳар хел ваёш аст моделояй бизнес модел ҳар хелайда мисол нигоҳ кунед продуктови магазин бозор ба мери продукта мехарӣ супермаркета мера мехарӣ ҳамин инбан продукт ва не ки бизнес модел ҳар хел ё ки мана шумо мехоҳед ки хуни заминаке харед коттедж ва ям хуна ё ки худтон хуна созед инам хуна квартира гирифтам не ки ҳар якта моделаш дига инам мехел бизнес модели ма мехела анакун ҳаст бизнес модели сетевой маркетинг ин як намуди бизнес ай. ин як намуди бизнес ки одамо рекомендовать карда даромад мегирад якдигараш ин нормальный бизнес ай. ин нормальный бизнес. Пас твой маркетинг ҳамаи меҳнат мекунӣ ки ҳам ту пулдор намешӣ вай баам 70% вай одам наметавад вай сохтан 70%-аш 63-70%-аш мебиёд наметавад кардан вай бизнеса. Чунки вай бизнесман ҳамаи любой меҳнат кардан дар кор охир ҳам ту намешад. Анакун просто фақат фарқ кардан дар кор финансовая пирамида аз сетевой маркетинг. Чӣ фарқ дорад? Ҳозир мегӯям, чӣ фарқ дорад? Агар ки шумо пул мондеду пултун ба маҳсулот гирифтед, ин нормальный бизнес. Чӣ хеле ки шумо меред мисол косметика мехаредме ё ки дору мехаредме ё ки ман пишавои добавка мехаредме ё ки ягон бор дига мехаредме зубной паста мегиредме чӣ пул додед пултун ба маҳсулот харидед. Ин бизнес. Пултун ба реальный маҳсулот додан. Ки ҳамон маҳсулот ҳаст. Агар ки ҳамин пул додед пултун ба маҳсулот надодану гуфтан ки пули додагид ба ту бояд ки акун барои пул кунем дига одамои биёри ту ба маҳсулот нест ана ҳавай пирамида. Акун маҳсулот продукт мо мегем ва маҳсулот ду намуд мешавад. Як намуд мешавад ранги товар мисол зубной паста ё украшение ё як дига чизо либос ме як чиз дига мисол памперс як чизе ки магазин мехарӣ вай маҳсулот. Як намудаш маҳсулот як намудаш мешавад
хизматрасонӣ услуга. Баъзе одам аст ки мисол сетевои маркетинг ба баъзе компаниҳо программаи обеспечение метиҳад, юридическая услуга метиҳад, консультация юридическая. Баъзе мисол инам байко продукт инам баъзе метиҳад банковская услуга метиҳад, баъзе мисол ҳар хел чи финансовая услуга метиҳад. Инам продукт. Кадомаш агар ҳамин продукт набошад, маҳсулот надорад, значит вай финансовая пирамида. Вай ба хуш шудан дар кор дорем. то андозае ки дар баъзан чиз огаҳӣ дорем, масалан онҳо продукте яъне маҳсулотеро пешниҳод мекунанд ки шояд арзишаш 20 сомон бошад, шояд, аммо вай мебаророн ба як нархи тиллоӣ дигароро ҷалбдор мекунанд. Якдигар фақат фиребкунӣ нест магар? Не. ё шумо ширкат дореду намехоҳед танқид кунед? Мо хеле ширкат надорем. Мо надорем ширкат сетевои маркетинг надорем. Ман накардем то ҳозир намекунем. Аммо агар ки хоҳӣ ки корат пеш равад, ту бояд ҳалол кор кунӣ. Тамом. Дигар гап надорад. Чуба ки нигоҳ кунед, ҳамин одама шумо ҳар рӯз фиреб кардан наметавонед кох. Шумо одама клиент кардантун дар кор ки доимо харад маҳсулоти шумо. Барои ҳамон кадом бизнес пеш мемерад? Ҳама одаме ки нормалне кор кунад, ҳалол кор кунад, дар ҳақиқат хароҷотеш ҳаст. Мана мисол хароҷот 99 сомай, камакак болош муроҷиата монда кор кун, баракашай. ҳам корат тез мерад, ҳам корат пеш мерад, ҳам даромад мешавад. Ба ҳамин бизнес худаш медонед чӣ хел мактабае диловар. Ҳамин бизнес худаш як мактабе ки худаш фильтр мекунад. خودش فیلتر کرده و رفتن میگیره. یک عجیب چیه بیزنس. بیزنس کار آسان نیست. بهت کار نپریشانیه. بهت کار نپریشانیه بیزنس. این آدما گمان میکنن که بیزنس کار آسونه. نه. بیزنس تو دائما ریسک میکنی. دائما همین توکل به خدا میکنی ریسک میکنی. این بهت کار پریژوانی خطی ایده دائما. تو دائما زون ریسکت بلند نسبت آدمای обычные آدما. Тебе стабильность нест, курс доллар, политические изменения, она конкуренция, бо ҳазор якта байто кардаш. Тебе ки ту клиент қати кор меги, клиент плата додан наметавад, поставщики пулро меги, борат рой намекунад, сари вақт намебиёд, борат спортин мешавад, вайрун мешавад. Ту як гала проблема дорӣ. Ҳамин ранге ки режиссер ҳама ҷамъ карда одновременно ҳам актеру, ҳам свету, ҳамаш яхела буданаш дар кор. Якташ касал шуд, якташ дер омад, ҳаме корат барбод. Дуруст ме? Айна намехел. ҳамаш бояд детална як минут қати ранги ҳамиш часовой меховик кор кардан шуд. Беҳад кори вазни най. Ҳамин кор ташкил кардан, кори вазни най. Бо риск. Ҳеҷ ки ту ба гаранта наметад ки ту бурд мекунӣ. Ҳамаша мекунӣ, бо рискат баланд ки мумкин қарздор шуда мебаравӣ. Инашам ҳаст. Барои ҳамон бизнес ба худи ҳамин бизнес худаш як мактаби бақуввате аст ки автоматически одаме ки ҳалол кор накунаду чӣ гум клиенташа фиреб кунад ё чӣ кунад, вай дур ба намерад. Ҳамин зур 2 маҳ 3 маҳ 1 сол ба намерад даже. Вай 1 сол ба наметавад рафтан. Худи ҳамин бозор вай автоматам пеш мекунад. Вай пеш рафтан наметавад. Нафари дигар мегӯяд ки ном нагирем то номи кишвар нагирем то ба нафси дигарон нарасем. Мегӯд бисёр хаста шудем. Аз он ҷое ки муҳоҷирате ки меравем, ҳатто дағал фаҳмондааст, гуфтааст ки як ғишт қадр дораду мо не. Мо гуфта фаҳмидем. Акнун мегӯд ки аз устод пурсед, мо бисёр дудилаем. Қариб 50% мардум дигар ҷоҳо рафта истодааст. Равем ҳамон ҷо ё наравем? Ман бисёр чизе ки ҳамон вақт гуфтам ҳозир шуд. Ман ҳамон вақт мардума мегуфтам ки марда коре баро бизнес кун. Хотиртон ҳаст? Ба ман мегуфтам бисёраш ки документита кун. Документит накардагид уже ту азобота мекашӣ. Хотиртон бай? Ман мегуфтам забон омӯз. Ҳозир нигоҳ кунед, кадомеш ки забон намедонад, пеш карда истодианд. Кадомеш ки даже фарзандтошна мактабба намондананд. Документдороша? Не, документдоро ин дигар ин чӣ? Баъд ман мегуфтам ки омада ватан ба ягон кор кун. Хотиртон бааст? Ман мегуфтам 5 сол пас шумо сахт бой метиҳед. Ман ҳамин гапа мегуфтам. Кадоман мегуфтам 5 сол пас дер кардӣ. Чуба ки ман як образование дипломат. Фаҳмидед? Ман бисёр дунё гаштам. Бисёр чиза ман омӯхта дидагӣ ҳастам. Барои ҳама қадар савол бемаврид набудааст набошад. Ку ояндара як тавсияте. Конечно, ина беҳад бештар муҳоҷиромро тамошо мекунад, хусусан чашмаи умедро. Халқи мо бисёр, халқи мо, ман чизе ки гуфта будам ҳамон вақт,
ҳамаи ҳамон дар ин 5 сола шуд. Ман дидестам ки як қисми бизнесмено гӯш кард мана. Ҳама вақте ки шумо ҳамин дигар ҷо ба кор мекунед, дигар давлатҳо ки кор мекунед, як чизи фундаментални асосии чизе ки ҳаст, шумо коре кунед ки ҳамаи кортон як давлат ба набошад. чиба ки ин риск, политический риск. Шумо любой момент пеш карда метавонед. Любой момент ягон қонун нав мебароранд, шумо ҷо ҳеч ки нестед. Любой момент. Фаҳмидед? Қоидаш ҳамин. Ин аз таърих ҳамин хеле омадагиай. Аз таърих ҳамин хеле омадагиай. Барои ҳамон беҳад зарур аст ки ҳозир ман шумо мегӯед ки чӣ маслиҳат тем и так далее. Ҳамаи забони англисӣ омӯзанд. Забони англисӣ омӯзанд. Обязательно порядке. Забони арабӣ омӯзанд. Забони хитоӣ омӯзанд. уже ба шанс пайдо мешад дигар ҷоҳо ба кор кардан, дигар ҷо ба кор ёфтан. ҳозир дунё ба тамоми дунё ба ҳама чизе дефитсит кадр. Тамоми дунё ба даже коргари оддӣ ҳам дефитсит аст вай. Фаҳмиданед? Ман мерам Япония, мерам Корея, ман мерам Саудовская Аравия, мерам Америка, ёк дигар ҷо, ҳамин Япония мерам, ман мепурсам шумо ки чия ҳамин мо метавонем шумо экспортировать кардан? Мегӯяд рабочая сила. Корея мерам, мегӯяд рабочая сила. Қувваи коре мегӯяд. Саудовская Аравия мерам, ҳамаш мегӯяд қувваи коре. Чӣ ба? Дубай мерам, ҳамин гап. Не ки қувваи коре ҳам ҳар хел мешавад. Ҳаст мисол интеллектуални, ҳаст мисол средни, ҳаст бо коргари оддӣ. ҳамин мардуми мо любой коре кардан ба метод ки охе. Неки аввал забон омӯзед. Аввал забон омӯзед. Ин беҳад зарур. Як сол меомӯзед, зато мондагӣ осонтар мешавад. Мо намегем ки ту омӯз забон на уровни олим ёки на уровни мисол профессор. Ту ҳамон уровне ки кор ёбӣ. Ин оддӣ, ин медонед чӣ метавад халқи мо ба? ҳам кора тез ёд мегиранд, ҳам даромадҳошон зиёдтар, ҳам унҷиба ки мана мисол нигоҳ кунед, инҷиба твёрдый валют қати оила гирадага, мисол доллар қати оила гирад ё евро қати оила гирад, қурбаш баландтар. ҳам осонтараш мешавад. Фаҳмидед? Барои ҳамин қадар хафа шудан дар кор не, сиқ шудан дар кор не. Сиқ шудан дар кор не. Не ки кадом ман сета маслиҳат метиҳам гуфтагам, якум забон омӯзанд, сарфи назар ки набошад. Бизнесменам мегӯям ки як қисми капиталита бурор аст аз Россия дигар ҷо. Агар магазин дошта бошанд, дарҳол дар дигар ҷо ҳам кушояд. Обязательно. Ҳамин ман аз беақлима бизнесман мехел кардагӣ не, ба фаҳмима кардам. Ман бизнесман чанд давлат ба сохтагӣ. Чӣ ба? Чуба ки медонам ки шумо бояд ки нижи радар кор кунед. Нижи радар гуфтагӣ мефаҳмед, а? Нижи радар чашм ба назанед. Чашм ба назанед, якос мушаи накунед, ҳеч ки ба зиқ нашед. Мисол, якташ мушаитон ка хай мана камутум як ҷош серавно бой метед як ҷоба, зато дигараш ёрдамтун мекуна. Дигараш шумо дастгирӣ мекуна. Барои ин беҳад зарур. Мақсади барои мин бизнес як давлат ба надоранд. Бизнесмено 3 давлат ба ақаллан 3 давлат ба ҳамон як бизнес қати 3 давлат барав. Кока-кола ҳамин кора мекунад ку охе. Мерседес ҳамин кора мекунад ку охе. Сникерс ҳамин кора мекунад ку. Шумо гӯшо бодед ки як давлат сникерса дигараш ба не. Чуба ки ҳамаш медонад ин чиза. Агар ин давлат налогаша зиёд кард ёки проблемаша зиёд кард, мемонад мерад. Дигар давлат дигар. Дунё калон. Дигараш мемонад мерад. Дунё беҳад калон. Дигар ҷои дигар мегӯ биё рабочи ҷои кори соз. Ҷун гуфта биё мегӯд. Гуҷоя ки шумо инвеститсия баред, ҷун гуфта биё мегӯд. Дуруст? Барам ин беҳад зарур. Сеюмин чизе ки халқи оддӣ мо обязательно поряд ки дидан ки ҳамин гуҷо ба мушкилтон мешад, тоқат карда зиндагӣ накунед. Беқурб шудан зиндагӣ накунед. азоб натиҳед зиндагиту худатон ба. Дунё ба ҳамон ҷое баравед ки роҳат қати зиндагӣ мебаред. Ман якта гап дорам. Идеальная жизнь – это жизнь без боли. ҳаёти беҳтарин ҳаёти беғурбат, ҳаёти безиқӣ. Худто мо як тоҷико як ҳамин қишлоқҳои мо ба ҳамин мумкин ҳамин ҷои ҳамин Тоҷикистон мегӯяд боша, мумкин набоша, мегӯяд хотири ҷамъ, дили беғам. Ин давлати калонай. Бовар кунед ана. Ҳамин хотири ҷамъ, бетафтиш, безиқ набудан, без переживания зиндагӣ кардан, ин як давлати беҳад калонай. Саломатит ба беҳад фоидаш аст. ҳамин мушкилие ки стрессое ки мегирӣ, переживание, вай саломатӣ ба як рӯз на як рӯз таъсираш мерасад. Як рӯз на як рӯз. Барои ман маслиҳат метиҳам халқи мо ба ки халқи мо особен муҳоҷиро ба особена параллелно омӯзед. Интернет ҳаст, гиред як забон омӯзед, буред як ҷо ба наистед, буред дигар давлатҳо баравед. Тамом инҷи ба қадртон накунанд, дигар ҷо ба қадртон мекунанд. Дилтонро пур гирифта рафтан гиред. Манам мебинам ки охир
яъне боз баргардем, равем мегӯяд ё наравем? раван дигар ҷавоба раван. ба ғайр аз мисол Россия не ҳамун ҷое ки бале қадршон намекунад. Чӣ гуна ки гуфт ки як ғишт қадр дораду мо қадр надорем. нигоҳ кунед, ман гуфтам ку ҷое ки қадртун намекунад, зиндагитун мушкилай, азобай, ягон вақт наравед. ягон вақт наравед. Хиза равед ҷое ки шумо ба умртун ба ҳузуртар мегузарад. Агар ҳамин ҷо ба шумо қадр надоред, бовар кунед дар дигар ҷо беҳтарин қадр доред. Равед ҳамон ҷое ки шумо ба қадру қиматтун ба мерасанд, ҳам зиндагитун нағз мегузарад. Равед умр беҳад кӯтоҳ аст, умр беҳад кӯтоҳ. ва чӣ дар кор азоб қатӣ гурзондан? лекин одобам риоя кунанд. бале ҳамин чи аз худи одамам вобаста дорад я Ловарҷон, аз худи одам ҳамаш вобаста. лекин ба ҳар ҳол гуфтем одоба кӯтоҳ гуфтем. ҳаме ҷо аз худи одам вобастагӣ дорад. Агар ки худатона қонуни ҳамун давлата итоат кунед, ҳаракат кунед ки шахсияти як кас ба нарасед, наоборот хизмат кунед, шахси ба тарбия бошед, ко осонтун мешавад. як роли байни мардум бисёр давр мезад. Мегуфт зан гирам, нагирам, қарз гирам, яъне атрофи чи аст? ду роликро гирифта, аз ин ҷо бурида, аз ин ҷо бурида, дар як ҷо мегӯяд ки қарз гир, зан гир, яъне қарз кунед, дар дигар ҷо мегӯяд ки қарз нагиред. ҳамин гуна гузошта, ҳамчун хандаовар, ҳамчун як чиз байни мардум бисёр паҳн шуд. яъне гӯё ки мардум мегӯянд ки баъзан устод баъзе чизҳоро мегӯяд ва бадтар бо баръакси ӯ мегӯяд. Не, Лаварҷон, шумо нигоҳ кунед. Шумо ҳозир меред пеши духтур ба духтур шумо ба ҳозир ҳамин дороя укол мекунад. Дуруст? Не ки бо дигар касал қад биёд, дигар дороя укол мекунад. шумо ина фаҳмидантун дар кор. Барои ҳамон шумо савол дода будед, ҳамин тема ман гап задагим интервюи худтон қайти буд. Саволтон буд ҳамин ки як одам савол додааст. Ман зангирам ё ки вай кунам, ё ки кор кунам, аввал хона кунам ё чӣ кунам? Ки ҳамин хел, ё ки хотиртон баста, ё қарз кунам, бизнес кунам, ё ки зангирам гуфта буд. Ман гуфта будам ки зангир. Пул надошта будошам гуфта будам, ман даже раво қарз гиру занги, чӣ ва бача гуфта буд ки ман 25 ме 27 бобр омадагиам, хотиртон бошад. Бале. нигоҳ кунед, ҳар як чиза бояд ки точно фаҳмед, точно фаҳмидан дар кор. вақте ки ман мегӯям ки надори пул, не ки синну соли ҷавонита безан нагурзон. 25-27 бобр омадӣ зангир, обязательно зангир. Пулам надошта, қарз гиру занги. Чӣ ба? гумон накун ки ман бизнес кунам, муваффақ шам, баъд зам мегирам, ё ки кор ёбам, пулдор шам, баъд зам. Не, чӣ ба? Бизнеси 50 солагит бам кардан метоӣ. Не ки 50 солагит ба зан гирифтан дер шуд. Чӣ ба ки фарзанда дер калон мешавад. Амин KFC 74 ба бизнес сар кардагиай. барои ҳамон сурати мусфеча. ҳавай 74 ба кардагӣ, вай полковник отставка мераду, аз пенсия бад мекунад. Мана ҳамон синну солаш буд ки кардам ина. Бизнеса нигоҳ кунед, бизнеса шумо 40 солагӣ ҳам мекунед, 50 солагӣ ҳам мекунед. Не ки шумо ширини ҷавонитон аз даст рафт. Безан шумо фақат чӣ кор мекунед безан? Безан одам азоб мекашад, безан одам ҳаромгардӣ мекунад, безан одам на кораш баракат дорад, на файз дорад ва ягон хубӣ намебарад. лӯши ту занге зиндагит ба баракат мебиёд, чӣ мебиёд? Просто ман ин барои чӣ мегӯям? Барои чӣ ки баъзе одамо гумон мекунад ки ман имконият надорам занг гирифтан. Не, ту занги ҳаме диққатату, меҳнатату ва як саришта мешавад. ақлат ҷамъ мешавад. паришхотирони ҷурабозит бас мешавад. ҳамин занг гирифтӣ, медонем мардуми хужанд чӣ одаташ ман ба беҳтарин маъқулад. ҳамин талаби мактаба тамом кард, 18 сола, 19 сола занаш метиҳад. пага мебинӣ вай 40 ба писараш қайбаташ ба. мебинӣ 50 ба уже небира дорад, 55 ба. анамин правилна. чӣ ба ки чӣ қад сари вақт оиладор шуд, ҳама қадар чӣ гум худаш кӯчагарди намекунад, пулаша беҷо расход намекунад, ҷурабозӣ карда вайрон намешавад, зиндагӣ тез зиндагиша месозад, раҳаша меёбад, тез раҳаша меёбад. диққат кардастед? анакун вақте ки ман мегӯям ки қарз нагир, ҳозир мага мана пурсид ки устоз, агар шумо якта маслиҳат тед одам ба, кадом маслиҳате метиҳед? ман мегӯям ки ягон вақт қарз нагиред. ҳозир мага ман ҳозир пурсед, ман мегӯям қарз нагир. чӣ ба? Неки ин ситуация дига, ин ситуация дига. Чӣ ба ки ман медонам ки вақте ки одамо имкон надоранд, меран қарз мегиранд, мошин мегиранд, қарз мегиранд, чӣ гум холодильник мехаранд, қарз мегиранд, дига чиз тӯй мекунанд, қарз мегиранд, бо як гала саёҳат меранд, қарз мегирад, саёҳат мерад.
این عقل بینید قرض میگیرن این کارو نکن چرا که من میدونم که قرض که گرفتی تو عقب رفتن میگیری پول ارنده گرفتن دیگه قرض گرفتن دیگه من مثال شما مثال تاکسی بمیشینید ماشین ارنده گرفته رفتید самолет بمیشینید اسکامینکا ارنده گرفته پریده رفتید самолет خودت رو شهر نیست پریده میرید هوای ارنده گرفتید شما پول ارنده گرفتن ممکن کایبا همون وقتی که شما یکون بیزنس بقوت ساختید و دیده استودید که همین خوزه کپیتال باشد این بیزنس مشتبی رواد کردن میشد انما با ارنده گیرید وای پول شما وزورت نمی کنید وای پول بازار وزورت میکند شما نه انا هوای ممکن برای مشتری بیزنس فقط بیزنس من ممکن این خیلی پاتریبیتیست که قرض گرفتن ممکنه این به هز ضرور این نگاه این حالت دیگه این حالت دیگه نه که من با کدومش راه کردم و یک ترولی که کدومش رسید که او معلم ما زنگ گرفتیم با نه که زن برفت قرصان موندن نمیخواد نوشته که قرض گرفتم زنگ گرفتم زن برفت قرصان او تو زن سرشتن کردن نه تو مرد نبودی دیا تو زن داشتن نه تو شفخره نقص شدن نه تو استیدی و شفخره تو قرض خطی هم زنگیری به قرض هم زنگیری تو اویله داری کردن نه توی و سرم نمیرد درست این عیب هیچ کی نیه که تو اویله داری کردن نمیتوی زن داشتن نمیتوی تربیت و عیب تو عیب دیگرانه تو وای صرف نظر آدمی هست که به قرض زنگیری نه که زنش داشتن نتویست وای این تماما این دیگه مسئله تماما دیگه مسئله برای همون این مقایسه کردن ممکن نیه استاد بسیار سخنی زیبا زده بود که از نقطه دینی یعنی گفت که وعده خداست اگر هر کسی هر جوانی که به خاطر اویله مستحکم به خاطر از چیزها بود یعنی اویله برپا کردنی شود قرض گیرد و زن گیرد پولش من میدم وعده خداست بود است اما که استاد یعنی قرض گیرد همین گمان میکنم کفایه است برای اون که چی باید لوار جو میخواد چون که آدمی که جوان 25 26 27 باشد اگر اویله دار نباشد وای ویرون شدن میگیرد چگونه تربیت فرزند کنید اطراف تربیت فرزند بود و با آنها گفتنی هستیم که پیش از همه اطراف تربیت فرزند رو داشته باشیم ما در تاشکند در یک جواخوری داشتیم و در همون جا روی یک کات نشسته بودیم اویدی تربیت فرزند یک ساعت قریب گپ زده بسیار مصلحت‌های مفید داده بودید خوب داده بودید و او رو هم پیدا کنند و غیر از او در چشمای امید چند برنامه دیگر هست اطراف این فقط یک مصلحت است اما از بس که با سوال رو دادن سوال هر یک محیط باز وقت دیگرگون میشه محیط دیگرگون میشود کوتاه اطراف تربیت فرزند گپ میزدید و انتخاب حتی مکتب بسیار میبینم حتی من میگن که فرزندم رو کدوم مکتب تیم یا با کدوم زبان تیم یا چیکار کنم انتخاب مکتب انتخاب باغچه تربیت چون استاد میگفت سه تربیت است یکیش میگفت خانه دیگر کوچه سوم باشد مکتب حالا در استادها هم یک بسیار وای است که استادها میگوید که اول پرسان شوه مگر بسیاری میگوید که من تعلیم دیم یعنی علم دیم یا تربیت کنم مثال که بعضا هست بهانه است هر گونه چگونه اطراف تربیت فرزند کوتاه میگفتید و انتخاب مکتب و همش ها این خیلی یکم همین از نگاه کردن در کارو لیاقت فرزند به نگاه کردن در کارو از روی هوای انتخاب کردن در کار مکتبه من مثلا اگر شما خواهید که همین فرزندتون در سطح بین المللی مثلا متخصص شده براد و در سطح مثلا همون خیلی لیاقت دارد همون خیلی نگاه کنید هوای با نگاه کنید که همین با لیاقتش هست همین فرزند و کوششش هست حرکتش هست همین خیلی چی همین مکتب بهترین ببرید این به حد ضرور اگر شرایط نباشه چه حازمان میگم شما با شرایط همه وقت یافت میشد همین زمان با شرایط همه وقت یافت میشد آدمی که حواس کنند آدمی که انتخاب میکنند که شرایط میذابد این گپ دروغ است شرایط هست یا نیست آدما این گپ دستی میتونه دروغه من این تجربه کردم فهمیدگی مثال فرزند دارید که همین فرزندتون لیاقت دارد بین الملل کار کردن مکتب‌های بین المللی ببردمونید این با چی با مکتب بین المللی چی میتید فرزند شما با چیزی میتید که مکتب لکال نه مکتب داره دادن نمیداد یک کم چی میتید وای پروگرام بین المللی تیار میکنن وای با زیلون سفیتافورای لوبو طرف دنیا برافته در اومده دوم کلتوری همون دولت‌ها میآموزد تا اونی که میرد و اوج ادپتیر شده تیار شده میرد سوم پروگرامی که میخونه و پروگرام دیگه
вай программа дига, талаботаш дига, фаҳмишаш дига, ҳамин чизаш дига. Фаҳмидед? Ана чорум вақте ки вай фарзанди шумо вай байналмилалӣ ба хун, самооценкаш дига мешад, баланд мешад, худаш ба бовариш зиёд мешад, дарвозаҳои дига кушода мешад барои вай, имкониятҳои нағз пайдо мешавад. Панҷум ҳама чизи асосӣ медонед чӣ? Вақте ки вай мактаби байналмилалӣ ба хун, связҳои калон пайдо мекунад, шиносиҳои калон пайдо мекунад. ҳамин одам муваффақ шуданаш ҳаёт ба аз чӣ вобастагӣ дорад? ту ба чӣ хел одамо связ дорӣ? одамои тавоно қати шинос бошӣ, тавоно мешӣ, одамои нотавон қати нотавон мемонӣ. бояд ки шумо аллаёқати фарзанд нигоҳ карда интихоб кунед, шанс диҳед фарзанд ба мана ин кора кардан дар кор. ин беҳтарин чиай. дуюм чизе ки гуфтам ку, ҳамин одама шахсияти устоз месозад. вай ба бояд ки репетитор нанимат кунед. Шарт надоред ки мактаби байналмилалӣ тиед, бинед ки мактаби локалне мехонад, ҳамон соҳае ба ки дидед ки худованд лавқат додагӣ, ҳамон ба репетитора нанимат кардан дар кор. именно барои ҳамон репетитор ин чӣ гуфтанӣ? маълиме ки ҳамон соҳа ба мана мисол математика ба лавқат дорад, отдельно математика гиред ки қаттиш кор кунад, бо соатҳои изофагӣ кор кунад қаттиш. ё ки дидед ки мисол химия ба талош дорад, вай химия гиред ки ҳамон соҳае ки зур мефаҳмаду чемпиона ҳавас зиёд карда равад. ин беҳад зарур. ҳамин ҳаёт ба сеюмин чизе ки аст нигоҳ кунед. сеюмин чӣ? ҳаёт ба якчанда чиз аст. ҳаёт ба ҳаст аввал нигоҳ кунед, таълим, илм, муваффақият. таълим, илм, муваффақият. ако аввал кадомаша кардан дар кор? аввал таълима додан дар кор, тарбия кардан дар кор. чунки ки шахси ба тарбия, шахси ба одоб, шахси ба таълима илм додан осон. а шахсе ки мисол тарбия надорад ва илм додан наметавонад. дар ҷо ҳамин бачае ки оила ба хона ба устоз Рудакӣ гуфта, ҳар ки номохт аз гузашти рӯзгор, низ номӯз аз ҳеҷ омӯзгор. ин беҳтарин сухандия. агар ки дар ҳамин оила вай тарбия надода бошад, вай мактаб ба тарбия гирифтанаш мушкилтарай, ду баробар қиинтарай, ҳам илм гирифтанаш қиинтарай. а ҳисоби чӣ қиинтарай? чунки ки аввал тарбия, баъд илм. одаме ки ба тарбия вай илм додан осонтар. ана ки одаме ки илм дорад, вай осонтар муваффақ мешавад нисбати одаме ки илм надорад. ин илм плюс тарбия, илм, муваффақият, ҳар сетин якдигараш қати якҷоай. ин беҳад зарур. чӣ гунае ки мо атрофи шароит гап задем, шумо гуфтед шароит баҳона шуда наметавонад. масалан ман мехоҳам ки фарзандамро мактаби шумо диҳам, Оксфорд. раст шароитам, лекин бисёр ҳаст. дар ин сурат чӣ гуна шумо шарҳ дода метавонед? ҳозир мефаҳмонам шумо. нигоҳ кунед. шумо агар ки дидед ки фарзанд лаёқат дорад, ҳамин камакак ҳаракат кунеду як илоҷ карда фарзанда монед мактаби мо хонад. чӣ ба? ман шумо мефаҳмонам. чӣ ба ки мактаби ман дунё ба ҳамин программа ҳамин нархи намеёбед. дунё ба ҳамин нархи гуфта метавонед нархшо ё на? ман гуфта метавонам. мо бемалол гуфта метавонам. чӣ ба ки мо ҳама чизро прозрачно кор мекунем, мо ҳама побели кор мекунем, международная школа мо. мана мисол ҳамин программае ки мактаби ман ба ҳаст $29000 местад дигар шоҳрҳои дунё ба. Россия барвед ҳамин қай. равед Қазоқистон ҳамин қай $29000 як солаш местад. як солаш. ҳамин Тошкан баравед, ҳамин программа $13000 местад. ҳамин 10 қадам рай Тошкан. фаҳмидед? любой тарафи дунё равед, Турсия равед, Дубай равед, кадом тарафи дунё равед, 26-29000. а ин кам намеёбед, просто намеёбед. аммо ба $49000 местад. ин $49000 як сол. як сол. чиҳо дохил мешавад? хурду хӯрокашай, 5 вақт хӯрок мехӯрад, ҳамонҷ ба рӯз тошуба дарс мехонад, вай мекунад, ҳама чизашай. ҳама шароит дорад мактаби мо. представ кунед, дигар давлатҳо ба мана мисол фарзанди ман мехонад, оз ман роҳӣ кардаги дигар давлатҳо, як пул отдельно метиҳем, экзаменош ба отдельно пул мегирад. барои ҳамин экзаменошай ку отдельно пул мегирад. як экзамен $600 мегирад. шумо представ ин пора аст? чим пора не, официально унҷо ба пора нест. официально китоб ба отдельно пул метиҳед. ҳамин вайба китоба отдельно пул метиҳед, транспортна отдельно пул метиҳед. мо бам транспорт ини мо дигаро мебиёранд. хурду хӯрок ба ҳамон давлат ба отдельно пул метиҳед. бо здание ба отдельно пул метиҳед. ва здание ба отдельно пул метиҳед дигар давлатҳо ба.
барои ҳамон кадом одаме ки мегӯяд ки ман шароит надорам, значит ҳамон фарзанда лаёқат надошта буд. Фарзанд лаёқат пул дорӣ, не ки фарзанд лаёқат надорад, намон. Вайс пулат бой метӣ, пулат расход мешавад, вай все равно намехонад. Мо ба мегӯям агар ки биринҷ оббардор набошад, фоидаш нест. Дуруст ме? Ҳамин фарзандат намехонад ку, намон. Вай все равно фоидаш нест. Фоидаш нест. Вай все равно намехонад. Не ки диди ки фарзанда лаёқаташ аст, ҳамин меҳнат куну, сари ҳавай ба ҷо кун. Чӣ ба ман шумо ба гуфтам ки шароит надорад, ин гапро дурӯғ аст. Медонед? ҳамин мактабам ба якта бача грузчик бачааш дута фарзандаш мехонад. Мард бозори мардикорӣ ба кор мекунад. бовар кунед вай рӯз ҳавай дидам, ман опой дидам буромад. Ман ин падар. бовар кунед ана. ҳамин опой дидам буромад. Вай ман вохӯрӣ гурзондам, падару модаро қати. ҳамин падару модаро миннатдорӣ кардан ки бовар кунед, ҳамаш миннатдорӣ кард ки маълим ҳазор раҳмат ҳамин хел мактаб ки ман чандин та падару модар миннатдорӣ кард. фарзандашон мехонад ку ҳама миннатдорӣ кардан. як там ҳамаш мехезан субан мегӯяд, ҳамон одам хез ку бовар ки оби дидам буромад. гуфт ман марди кори қати кор мекунам. ҳамин дута фарзандам ҳамиҷи хононданам. чӣ ба ки гуфт намехоҳам кино ранги ман зиндагӣ кунам. а ман чӣ ба оби дидам буромад? чӣ ба ки ман худам марди кор будам. ҳамин хел нигаҳ кардам, гуфтам э худо. мана ин падар. чӣ ба ки мефаҳмад. мумкин ки ҳамон одам 10 бор кафе намерад. мумкин ки ҳамон одам тӯй ба дабдаба намекунад. мумкин ки як чиз, не ки фарзандаш ба шанс метиҳад. ман ҳамин мактаба корейсой овардам аз Корея, Сеул. аз Корея овардам Сеул. вақте ки мактаба гашт, ҳамин корейс, сета корейс будан қатиман, ваям бизнесмени калонда вай одам. Корея ба Сеул ба якчанда бизнес оша. гашт ҳамин вая полностью мактаба библиотека ки бурома 6 гира кард. бовар ки ҳамин корейс 6 гира кард аз Сеул, Южная Корея. ба гуфтам чӣ шуд? ба гуфт ки опой дидаш бурома. гуфт ки гуфт медонед, гуфт ман ҳозир диданам 50 сол пеш Корея. ҳамин Тоҷикистона гаштам. гуфт 50 сол пеш Корея. гуфт ҷавонӣ ман ҳамин хеле гузашт. вай худаш 70 буд, так 60 ба. гуфт ҳамин мо калон шудем. гуфт оила мо қадар вай набуд. ҳамин додару хоҳарому падару модарам ҳамашон кор кардан, якта мана хонондан. а як оила, як каса гуфт мактаби қиматтарин сели ба додану хонондан. ҳамин якта мана. Не ки дига ҳамаш замин ба кор кард. фаҳмидед, на? ҳамашон гуфт замин ба кор кардан, якта мана хонондан. ҳамин сабаб шуд ки ба ман аста-аста кадр шудам, бо дигароша бардоштам, додару хоҳарома. бас 6 кифти ман аза гуфт ки анамин коре ки ту карданин гуфт, ин кора гуфт 30 сол 50 сол пас бад мефаҳманд мардум. гира кард. бовар кунед, ман худо боло сар ҳозир. ба нигоҳ кардам, чӣ ба ки вай аз сараш гурзонди ҳамин этапа. гуфт мо аз сара мо гурзондагин чи. барои вақте ки ман ба як кас мегӯяд ки имкон надорам, ман бовар намекунам. чӣ ба ки ин чизе ки мисол мо ҳамин хел падбор кардагӣ ки ҳамин падбор кардагӣ ки сами падхадияш. илои чунин боша. Баъд ягон рақам ки то ки мо инҷо гузорем, нафарое ки ҳавасманд бошанд вай кананд. ҳозир ҳамин сол, ман ҳамин сол 2024-25 да, ҳамин сол соли хониш ки тамом шуд, мо Анталия ба якчанда медали тилло гирифтем. Якчанда. Международная олимпиада бо. Малайзия ба гирифтем. Дубай ба гирифтем. ҳамида судед. мактаби мо яке аз мактабҳои намунавӣ шуда бурмада истода. На международный морал. Статусаш баланд шуда бурмада истода. Худо ба шукр. Алҳамдулилло, статус мактаб боло шуда бурмадани ҳисоби чӣ? Илм доданем. ҳам тарбия карда истодем. ҳам бачаҳо мебиёнд. бачаҳое ки қадар илми калонам надошт, аста-аста асобе ки муҳит бачаҳо мехонад, хунда истодааст. ҳозир ман ин мактаби мо аз Украина ҳаст, аз Хитой ҳаст, аз талабаҳо. аз Хитой ҳаст, аз Узбекистон ҳаст, аз Қазоқистон ҳаст. аз Қазоқистон бачаҳошон оварда мондагианд. аз Қазоқистон ҳаст. аз вай. Ба хотир арзон буданаш, а? охи ин международная программа. ҳама англиси, руси вайш ку охи. Международная программа. Нигоҳ кунед. ҳам качественный илм. ҳам мо хобгоҳ дорем. аз Россия бачаҳои худомо тоҷикое ки ван овардагӣ мондагианд бачаҳошона. аз Австралия овардагӣ кадом оила тоҷику худомоне ки оварда мондагианд. аз як кал ҳамин 7 давлат ҳозир фарзандаш омада хонда истода меҷи. мебиёд мехонад. алҳамдулилло. чӣ ба ин беҳад зарур. ин беҳад зарур аст ки
фарзандет лаёқатдор ба имкон додан дар кор, имкон сохтан дар кор. аз деҳотҷоҳа мебиён ё не ҳаст, аз душанбе ҳаст, аз кулуб ҳаст, хусусан деҳот қишлоқ ҳаст, аз истрафшан ҳаст, аз ғончи ҳаст, аз исфара ҳаст, аз кони бодома, ашт ҳаст, аз ҳама ҷо ҳаст. мачон аст аз мачон ба фикрам ҳаст. Ман нушон ки биназ мегӯм, аз мачон сета кӯдака. Аз ҳама ҷо ҳаст. мо хобгоҳ дорем, одамо мебиёрад. мо хобгоҳ дорем, одам мебиёрад. Аз тамоми ҷо ҳаст. Чӣ ба одам мебиёрад? Панҷи кента ҳаст. Вот. Чӣ ба мехоҳанд ки фарзандҳошон мактаби мо ҳамин хел мактаб аст ки ҳамин бача тайёр мекунад. Мо як кал чандта кӯдакомо грантҳо мегирад. Вақте ки мебурод мерад, дига давлатҳои дунё ба грантҳо гирифтан метавад. Ин зур кохе. Мисол вай грантҳо 200 000, 150 000, 300 000. Шумо мана мегӯед ки падару модараш имкон надорад, агар ки бачаш камака илм хунад, имкон дорад ки 300 500 000 эконом карад, дига давлат дунё грант рафта хунда биёд. Ин нақс кохе, илмаш бошад мерад мехунад. Вақташ ман ба ҳамин чиз ҳеҷ ки имкон надод, барои ҳамон ман хостам ки ҳамин хел ранги худам бачаҳои сағира калон шудагиҳо, ранги ман бар ин бачаи кӯстун калон шудагиҳо, бачае ки орзу дораду ҳавас дорад, не ки имкон надорад. ҳамин нархи имконпараст қатъи хунад. чанд шогирд доред худи ҳозир? Мактаб мо ба 300 чандта буд, 350 мемехелем. дар дохили 300 чандта оё ягон нафаро ҳастанд ки бепул? мо ҳар сол вай дорем ҷонам, ҳар сол мо лимит дорем. Ҳамин лимити мо 10 касай. Зиёд гуфта мо наметавонем, чунки ки мо хароҷатон биёд калона, не ки мо ҳаво ба скидка медиҳем. 10 кас мо ҳама қамби гирифта метавонем. Ҳама одаме ки мана мисол реально талант дорад, не ки падару модар надорад, ё ки реально талант дорад, мо совсем бепул гирифта наметавонем. Мо 50%, 30% скидка лекин ҳамон марди корам кӯмак кунед. Конечно. Шумо представит кунед, ма ҳама мегӯм тунку, ҳамин хел одам мебинӣ, ҳавасат мебиёд. чунки аз гуфти шумо ман ҳам як хаёле рафтаму, дидед? агар ки чунин бошад, ҳатман гуфтам ки хоҳиш мекунем кӯмакаш кунед. Хеле хуб. дар охир чӣ гуфтанед? гуфтанистам ки ҳамватанони азиз, аз паси илм шед, илм ин рӯшании ҳаёт аст. Китоб бисёр хонед, ин беҳад зарур. Шумо бояд ки хонед, шумо бояд ки ҳунар омӯзед, илм омӯзед, ба маслиҳат кор кардана ёд гиред, аз ҳамроҳ кор кардана ёд гиред. аз кибратуна поинтар фуроред, аз як давлат ба наистед, як чандта давлат ба бурмада кор кунед, ҳунари ёфтагитон, ҳунари ёд гирифтан оварда ватан ба ҳам як чи хизмат кунед, ободӣ карданатон зарур аст, чунки ки 5 сол 7 сол пас дер мешавад. 5 сол 7 сол пас бозор холӣ намемонад, дар хотиратон намурод. чанд забон медонед? Ман ҳамин забони русӣ медонам, забони тоҷикӣ, дигар забон намедонам. чиба дигарро маҷбур мекунед? Неки охир мана гӯш кунед. Ман вақте ман бисёр ин соҳаба ки рафтам барои ҳама қадар. Ман ҳозир англиси омӯхта истодиам. Нав нанимат кардам.